ҳамлагари 27-солаи испанияи Атлетико Альваро Мората ба Ювентус ба иҷора дода шуд. Хабар дода мешавад, ки футболбоз рӯзи 22 сентябр аз муоинаи тиббӣ гузашта барои 1 сол шартнома мебандад. Клуби итолиёвӣ футболбозро бо маблағи 9 миллион евро то охири мавсим ба иҷора гирифт. Дар мавсими оянда Ювентус метавонад трансфери форвардро бо пардохти 45 миллион евро амалӣ намояд. Ёдовар мешавем, ки ин ҳамлагар аллакай аз соли 2014 то 2016 дар Ювентус бозӣ кардааст. Дар ин муддат ӯ дар ҳамаи мусобиқаҳо 93 вохӯрӣ гузаронида 27 гол ва 18 партофт анҷом додааст. Мората аз Челси ба Атлетико ба маблағи 56 миллион евро гузариш намуд. Рики Пуч низ ба рӯйхати сиёҳи Куман дохил шуд. Бо вуҷуди он ки сармураббии ҳолландӣ иқрор шудааст, ки Рики Пуч барояш лозим нест, аммо футболбоз нақшаи тарки Барселонаро надорад. Нимҳимоятгари 21-сола мехоҳад, ки фаъолияташро дар даста идома диҳад. Нимҳимоятгар қарори худро ба роҳбарияти клуб эълон кард. Дар ин мулоқот падар ва намояндаи ӯ низ ҳузур дошт. Пучи 21-сола хатмкардаи Академияи Барселона аст. Дар мавсими гузашта вай дар 11 бозии чемпионати Испания ширкат варзид, ки дар он муаллифи 2 партофти головар шуд. эҳтимол меравад, ки ҳамлавари уругваии Барселона Луис Суарес фаъолияти варзишиашро дар дастаи Атлетико идома диҳад. Мундо Депортиво хабар додааст, ки бозигари 33-солаи уругваӣ пурра розӣ шудааст, ки бо дастаи шаҳри Мадрид қарордоди ҳамкорӣ ба имзо расонад. Суарес бояд ба дастаи Ювентус мегузашт, вале футболбоз ва Барса дар мавриди қатъи шартнома ба мувофиқа расида натавонистанд. Баъдан Ювентус аз харидории Суарес даст кашид. Луис Суарес аз соли 2014 то имрӯз шарафи бошгоҳи Барселонаро ҳимоя мекунад. Дар ин фурсату фосила ҳамлавари уругваӣ яке аз беҳтарин нишонзанҳо дар таърихи Барселона гаштааст. Артуро Видаль, нимҳимоятгари чилигии Барселона, ба Милан сафар карда бо Интер шартнома хоҳад баст. Хабар дода мешавад, ки Интер барои ин трансфер 1 миллион евро пардохт хоҳад кард. Видаль аллакай шартномаашро бо клуби собиқи худ қатъ кардааст. Футболбоз қабл аз сафар ба Италия бо собиқ ҳамдастагону мухлисони Барселона хайрухуш карда буд. Расонаҳо менависанд, ки Видаль ба Интер мепайвандад. музди солонаи ӯ бо дар назардошти мукофотпулӣ 6 миллион евро дар назар аст. Созишнома то соли 2022 бо имкони тамдиди 1 соли дигар эътибор дорад. Артуро аз соли 2018 дар Барселона бозӣ мекард. Қабл аз бошгоҳи Каталонӣ футболбози мазкур дар Бавария, Ювентус, Байер ва Коло-Коло бозӣ мекард. нимҳимоятгари бошгоҳи Севилия Иван Ракитич ба корномаи худ дар тими миллии Хорватия хотима бахшид. Бино ба маълумоти расмии саҳифаи твиттери Федератсияи футболи Хорватия, бозигари 32-сола қарор баровардааст, ки дигар дар тими мунтахаб бозӣ накунад. Ракитич сар аз соли 2007 дар ҳайати тими миллӣ бозӣ мекард. ӯ то ин дам дар мунтахаб дар 106 бозӣ ширкат варзида 15 гол ба самар расонидааст. Ракитич ҳамроҳ бо мунтахаби Хорватия ба финали ҷоми ҷаҳон 2018 роҳ ёфта буд, вале он ҷо онҳо аз тими Фаронса бо натиҷаи 4-2 шикаст хӯрда буданд.